ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Гуфтанд ба маврид аст ки баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон таъсирбахштарин амал дар самти пешгирӣ аз қонуншиканӣ мебошад ки имрӯзҳо маркази матбуоти махомоти корҳои дохилӣ ва сохторҳои минтақавии он анҷом медиҳанд. чун ҳамешагӣ ман Акбар Шарифӣ бо расидани фурсат ва истифода аз минбари барномаи милитсия хабар медиҳад, сухан аз қонуну тартибот гуфта шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд шинос менамоям. барномаро аз чорабиниҳои бозрасии давлатии автомобилӣ вобаста ба низоми роҳдорӣ оғоз менамоем. таи чанд муддат аст ки кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар саросари ҷумҳурӣ ба хотири таъмини бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ рейду чорабиниҳо гузаронида истоданд. кадом омилҳо ба ин иқдом боис шудааст? мо ин ҳолатро дар мисоли вилояти суғд шарҳ хоҳем дод. мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд бо мақсади пешгирии ҳодисаҳои нохушии роҳу нақлиётӣ, бартараф намудани камбудиҳои техникӣ, дар ҳолати муқаррарии техникӣ қарор доштани воситаҳои нақлиёт, таъмини ҳаракати ботартибонаи воситаҳои нақлиёт дар роҳҳо, пешгирӣ аз қоидавайронкунии дағали ҳаракат дар роҳ ба мисли беҳуҷҷатӣ ронандагӣ ё дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт, бидуни иҷозатнома барои идора кардани воситаи нақлиёт бо оинаҳои сиёҳ ва хиrakардашуда, худсарона дар воситаи нақлиёт, насб кардани таҷҳизотҳои иловагӣ, равшаниdiҳанда ва сигналҳои махсуси овозӣ, чорабинии мақсадноки тартиботиро бо номи муоинаи техникӣ ва пардохтҳо аз нақлиёт гузаронида истодааст. ёдрас менамоем ки чорабиниҳои мазкур дар асоси нақшаи вазорати корҳои дохилӣ бо дастури вазири корҳои дохилӣ генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ роҳандозӣ гардида дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ ҷараён дорад. дар рафти санҷиш аз ронандагон ҳуҷҷатҳои воситаҳои нақлиёт аз қабили муоинаи техникӣ, пардохти андоз, нобудсозӣ ба истилоҳ утилизатсия ва иҷозатномаҳои ҳуқуқдиҳанда талаб карда мешавад. ҳар ронандаро зарур аст ҳуҷҷатҳои ҳуқуқдиҳанда вобаста ба нақлиёти таҳти идорааш қарор доштаро пешниҳод намояд. дар сурати ҷой доштани камбудиҳо вобаста ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба кирдори ронанда ҳамчун ҳуқуқвайронкунӣ баҳои ҳуқуқӣ дода мешавад, яъне ронанда ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда хоҳад шуд. масалан зимни гузарондани ҳамин гуна як чорабинии мақсаднок гурӯҳи корӣ дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд нисбати даҳҳо ронандаи қоидастез маводҳои маъмурӣ тартиб доданд. аз санҷиши техникӣ солона нагузорон идора карда мекашад як моҳ боз. ҳо рақамаш қайд давлатчи канда мегирем. тора ронанда налоги давлата бояд според фанде. аз сабаби ки воситаи нақлиётон аз мони техник гузаштик не шуморо мо протоколи рейдҳои мақсаднок дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ҳам шабона ва ҳам рӯзона гузаронида шуда истодааст бо мақсади таъмини талаботҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати пешгирӣ аз беинтизомӣ дар роҳҳои нақлиётгард ва камбудиҳо вобаста ба риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар вазорати корҳои дохилӣ рақамҳои ба шабакаи иҷтимоии Telegram пайваст фаъол мебошад ки шаҳрвандон метавонанд наворҳои қоидавайронкунии ронандагонро ирсол намуда дар бартараф кардани камбудиҳо саҳм гузоранд. дар асоси дастури роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд бо мақсади бартараф намудани тамашабии воситаҳои нақлиёт дар кӯчаҳои марказии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд аз тарафи шӯъбаи бозарасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд хатсайрҳои иловагӣ ташкил намуда баҳри бартараф намудани тамашабиҳои воситаҳои нақлиёт чораҳои зарурӣ андешта шуда истодааст. ронандаи воситаи нақлиёт тамоми Мерседес Бенз дар қатори дуюм таваққуф намуда ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ хабар расондан нисбати бо модди 346 кодекси қонунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тақдим метавонад. ронанда воситаи нақлиётро дар қатори дуюм нигоҳ дошта ба ҳаракати дигар иштирокчиён халал мерасонад. нисбати ронанда ба моддаи 346 протоколи маъмурӣ татбиқ дода мешавад. аз тарафи роҳбарияти шӯъбаи бозарасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд ва ҳайати шахсии ҳамарӯза дар ҷойҳои тамбашабии воситаҳои нақлиёт дар назди дорухонаи марказии шаҳри Хуҷанд, автовокзали шаҳри Хуҷанд, назди истгоҳи универбаки шаҳри Хуҷанд, назди устохонаи маъруф бо номи гаражи Волга ва назди бозорҳои Сомону Атош ҳайати шахсӣ сафарбар карда нисбати чунин ронандагоне ки ба тамбашабии воситаҳои нақлиёт сабаб мешаванд бо дастрасии моддаҳои
моддаҳои 324 ва 346 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. боиси таассуф аст ки вазъ ҳамоно бетағйир, яъне ронандагон ба қоидавайронкуниҳо роҳ дода ба танбашавии воситаҳои нақлиёт мусоидат мекунанд. ҳамчунин зимни чорабиниҳои амалӣ гардида воситаҳои нақлиёте ки соҳибонашон дар ҷойҳои манъ кардашуда таваққуф намуда беназорат гузошта рафтанд, тариқи воситаи нақлиёти кашолакунанда, яъне эвакуатор ба истгоҳи ҷаримавии бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас карда шуданд. ба низом даровардани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар кӯчаву роҳҳо таҳти назорати доимии роҳбарияти шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ қарор дошта, баргузор намудани рейду чорабиниҳои мақсаднок дар ин самт идома хоҳад ёфт. шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти Суғд баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо ва бартараф намудани тамошабии воситаҳои нақлиёт дар кӯчаҳои марказии шаҳри Хуҷанд аз ронандагони воситаҳои нақлиёти боркаш калонҳаҷм хоҳиш ва талаб менамояд ки дар вақтҳои зиёд будани шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт, хусусан дар вақти ба кору таҳсил равӣ ва аз кору таҳсил баргаштани шаҳрвандон ки дар ин вақт шиддатнокии ҳаракати воситаҳои нақлиёт зиёд гардида ба танбашавӣ оварда мерасонад, аз соати 7 то 9 рӯз ва аз 16 то соати 19 ба ҳудуди шаҳри Хуҷанд ворид нашаванд. ба тафсилоти гузоришҳои криминалии барнома таваҷҷӯҳ намоед. Милитсияи Суғд қаллобӣ ва тасарруфи маблағҳои пулӣ тавассути барномаҳои интернетиро ошкор намудааст ки нақшаи содиршавии он аз хориҷа идора мешавад. асосан дорандагони ҳамёнҳои электронӣ ба доми фиреби қаллобон афтоданд. дар шуъбаи тафтишотии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҷинояти қаллобие тафтиш шуда истодааст ки метавон онро ба ҷиноятҳои кибернетикӣ нисбат дод. гурӯҳи афрод бо ваъдаи кори даромаднок ва ба даст овардани маблағи пулӣ ба мардумфиребӣ машғул мебошанд. асосан дорандагони ҳамёнҳои электронӣ ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебаранд ба таблиғотҳои беасос бовар карда фиреб хӯрданд. кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар пайи санҷиши аризаи як нафар ҷабрдида ҳолати мазкурро ошкор карда муайян намуданд ки аз ин шеваи маккорона зиёда аз 30 нафар фиреб хӯрдааст ва бо сафи зарардидагон идома дорад. нақшаи содиршавии қаллобӣ аз хориҷа тавассути барномаҳои интернетӣ идора мешавад. ба милитсияи Суғд муяссар шудааст ки як нафар аъзои ин гурӯҳи созмонёфта шаҳрванд Икромалиев Муслимбек соли таваллудаш 1997 иstiqomatkунандаи ноҳияи бешариқи вилояти Фарғонаи ҳамсоя кишварро боздошт намояд. саҳми ӯ дар амалӣ гаштани нақшаи ҷиноятӣ дар он дида мешавад ки бо маслиҳат ва роҳнамоӣ ҳаммаслакони худ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ширкатҳои мобилӣ симкорт гирифта дар Душанбе Сити Бонк суръатҳисоб кушода дар телефонҳои мобилии қаблан барои содир намудани ҷиноят дастрас кардааш дар барномаҳои Binance ва Bybit шаҳрвандонро ба қайд гирифта минбаъд телефони мобилиро ба хориҷа интиқол медиҳад. симкорт ва ҳамёнҳои электронӣ бо роҳи ҷалб кардани асосан донишҷӯён бар ивази маблағи пулӣ ба дасти қаллобон меафтад. Мана вазифам омда аккаунт кушода сим-карта гирифта Душанбе Сити кушода Тошкент мефисондам, через Тошкент Россияга мефисондем. Сим-картага корбас кардам ба $50 медодем. аз ҷиҳати мавҷудияти рақамҳои мобилии ватанӣ ва муоширати хаттӣ бо забони тоҷикӣ ҷабрдидагон бовар мекарданд ки фаъолияти гӯё даромадноки онҳо дар дохили кишвар сурат гирифта истода онҳо фиреб намехӯранд. ин гурӯҳи ҷинояткорон ба шаҳрвандон сайтҳои сохтаи худро пешниҳод карда ба онҳо чӣ тавр дар ин сайт худро ба қайд гирифтанро мефаҳмонанд ва ҳангоми интиқол додани ин маблағҳошон дар ин сайтҳои сохтаи онҳо маблағҳои шаҳрвандон гӯё зиёд шуда меистад ки ин боварии онҳоро зиёдтар карда ҳарчи зиёдтар маблағи пулиро равон кардан мегиранд. ҳангоми баргардондани ин маблағи пулӣ қаллобон талаб мекунанд ки суратҳисоби шумо яхбандӣ шудааст, барои кушодани суратҳисоботон боз маблағи пулӣ рӯй кардан дакор. агар ки боз маблағи пулӣ равон кунанд ин карад гап мезананд ки маблағи шумо андозбандӣ бояд карда мешаваду бояд ба мақомотҳои андоз мо ҷарима супорем. аз ҳамин ҳисоб шаҳрвандон бехабар аз ин ҳолатҳо боз маблағи пулӣ зиёд карда фирсонда мекунанд. як ҷабридаи муайян карда шудааст ки дар як рӯз зиёда аз 100,000 сомониро ба ин қаллобон бо воситаи ҳамёни мобилияш интиқол додааст.
фаъолияти қаллобони интернетӣ тавассути пешниҳоди кори даромаднок, таблиғи ҳар гуна хизматрасониҳо, аз ҷумла лайк гузоштан ба молу маҳсулот, тарғиби ширкатҳои брендӣ сурат гирифта, дар аввали шиносоӣ ба ҳамёни шахси ҷалб гардида маблағи ночиз интиқол карда мешавад ва минбаъд ваъда дода мешавад ки бо гузарондани маблағ ба суратҳисобҳои пешниҳод гардида шахс метавонад маблағи калон ба даст оварад ва усули моилсозанда сабаб мешавад ки шаҳрвандон фиреб хӯрда пули худро аз даст диҳанд. Дар ҳар навбат ҳамёнҳои электронии сунъӣ ба ному насаби ҷабрида сохташуда ба онҳо нишон дода мешавад ки гӯё маблағ пасандоз ва зиёд шуда истодааст. Аммо тавре тафтишоти пешакӣ ошкор намуд, ин тавр набуда ҳолати мазкур назарфиребӣ мебошад ва маблағи ба суратҳисобҳо гузаронидаи ҷабридаҳо аз як ҳамёни электронӣ ба дигар ҳамёни электронӣ гардиш хӯрда аз тарафи қаллобони киберӣ аз они худ карда мешавад. Мақомоти корҳои дохилӣ бо пешниҳоди матлаби мазкур ба маълумоти шаҳрвандон мерасонад ки ба ҳар гуна таблиғотҳои гӯё даромадноки пулӣ бовар накунанд ва бо умеди фоидаи осон зарар набинанд. Айни ҳол дар иртибот ба ҳодисаи мазкур дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар асоси талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. дар омади соли нав даст ба маъмулиёти ғайриқонунии маводҳои тарфгарӣ задани баъзе аз шаҳрвандон бахусус наврасону ҷавонон барои милитсия изтиробангез аст, зеро дар баробари халал ёфтани тартиботу осудагӣ шахсони дар чунин кирдори ғайриқонунӣ даст дошта ба ҷавобгарӣ ҷалб ва доғи ҷиноятӣ мегиранд. Аллакай се ҳолати ҷиноятиро милитсияи Суғд ба қайд гирифт. яке аз амалҳое ки бо таъсири худ оромии ҷомеаро халалдор месозад маъмулиёти маҳсулотҳои гуногуни тарфгарӣ ба истилоҳ пиротехникӣ аст. тибқи муқаррароти қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама гуна кирдори алоқаманд ба ин гуна маҳсулот яъне ворид намудан, нигоҳ доштан, фурӯхтан ва истифодаи маводҳои тарфгарӣ ғайриқонунӣ мебошад. дар дораи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ду ҳолати даст задани шаҳрвандон ба хариду фурӯши маводҳои тарфгариро ошкор намуданд. аз шаҳрванд Мусои Фазлиддин Абдукамолович соли таваллудаш 2003 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 43200 адад маводҳои тарфгарӣ бо номгӯи Трения мусодира гардид. Боздоштшуда ин миқдор маводи тарфгариро тариқи қочоқ бо мақсади минбаъд интиқол додан ба даст оварда мехост аз фурӯши он фоида ба даст оварад. ба мақсади фоидаи муфид даст ба овардан ду коробка маводи пиротехникӣ харида аз ҷамоати Хистеварз фурӯхтам. чанд пул харида, чанд пул фоида? 2200 харидам, 2.5 фурӯхтам. 300 сом. солҳои пеш када будам, анча пеш. оё шумо намедонистед ки ҳамин кирдори шумо дар медонистам. ҷавобгарӣ дорад? фоидае ки бар ивази нороҳатӣ ба дигарон ва қонуншиканӣ ба даст меояд наметавонад самаранок бошад. ба ҳамин монанд милитсияи шаҳри Хуҷанд аз паҳну фурӯши маводи тарфгарӣ аз ҷониби навраси 15-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғозиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҳудуди маҳаллаи комбинати абрешими шаҳри Хуҷанд пешгирӣ карда аз номурда 10 баста маводи тарфгарии садодиҳанда бо навиштаҷоти Трения мусодира намуд ки дар умум 1000 ғилофакро ташкил медиҳад. дар шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ корбарии милитсия шахсияти муомилиёткунандагони маводи тарфгариро ошкор намуда истодааст. санаи 4 декабр ваколадорони оперативии шӯъбаи мазкур воридсозандаи маводҳои тарфгарӣ шаҳрванд Раҳмонов Эҳсон Абдуҷамилович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳия ба ҳудуди маъмуриро муайян намуда зимни кӯшишҳои навбатӣ ӯро дар шароити идорашавандаи оперативӣ боздошт ва 43200 адад маводи тарфгарӣ мусодира карданд. пӯшида нест ки дар баробари халалдор кардани осудагии аҳолӣ, оташангезӣ ва аз таъсири истифодаи ғайримақсадноку нодуруст ҷароҳатбардорӣ оқибатҳои нохушӣ маводҳои тарфгарӣ мебошад. дар кирдори ба муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи тарфгарӣ машғулшавандагон аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шуда ҷой дорад. бо назардошти ҳолатҳои дар боло оварда шуда раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҷиҳати халал наёфтани осоиштагӣ дар рӯзҳои чорабиниҳои солинавӣ аз шаҳрвандон қатъиян талаб менамояд ки аз муомилоти ғайриқонунии маводҳои тарфгарӣ худдорӣ намоянд. мавзӯи дигар, милитсияи шаҳри Бӯстон аз боздошти фолбини гузаро бо собиқаи тӯлонӣ хабар медиҳад ки сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад.
ваъдаҳои бофтаю дуруғин ба мисли гӯё гарм карда тавонистани муносибат, пешгӯӣ, тақдир ва дигар хизматрасониҳо вобаста ба саломатӣ ва кушоиши кору бахт равиши фаъолияти ғайриқонунии ҳуқуқвайронкунанда мебошад. корбарии оперативии милитсияи шаҳри бӯстон вобаста ба муайянсозии шахсиятҳои ба фолбинӣ машғулшаванда ки хизматрасонии онҳо куллан ғалат ва гумроҳсозанда мебошад, фаъолияти пардапӯшонаи фолбини гузаро бо собиқаи тӯлонӣ дар ин ҷода шаҳрванд Қосимова Санавбарҷон Абдукаримовна, истиқоматкунандаи ҷамъияти деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро ошкор сохт, ки бар ивази аз 30 то 100 сомони шаҳрвандони хурофотпараст ва ба ҷодую фолбин боваркунандаро дар хона истиқоматиаш қабул мекард. Ama megan ki hemi doyletum kim çıkan ama çiz mebrod megan. Sabuk mekand? Odamı gapaş, boğarı mekede ki ste xalos. Sonra itxun ki sila mekranın korna mefarmon, inan bazı retki odamı var. İna peştara haman bir orta diga hoşandı. Her yakta imber ilmi cuhta garondam, ilmi örüs garondam, ilmi baxşi, ilmi mula, ilmi otun. Kadon bandahoyi ki milletaş ve boşa codu. Ajodu beyrun kuntan gufte, hemi xey göy gufte gidemem ben. Sonra yine soyuzanaşa hemi tuxum kedi. Yani joy partayton jonaş ve jon mebravaziyonu. ваъдаҳои бофтаю дуруғин ба мисли гӯё гарм карда тавонистани муносибати оиладорӣ, пешгӯӣ, тақдир ва дигар хизматрасониҳо вобаста ба саломатӣ, кушоиши кор, бахткушоӣ, киносилаю давобахшӣ аз маризиҳои гуногун равиши фаъолияти ғайриқонунии ҳуқуқвайронкунанда мебошад, ки бо истифода аз ҳар гуна ашёҳои сахту карахт Санавбарҷон Қосимова анҷом медод. ӯ дар ҳоле чунин хизматрасонӣ мекунад, ки худаш ба он бовар надорад. Дорандаи ин гуна қобилияти фавқулода ҳадди ақал ҳаёти шахсии худашро ба тартиб медарорад. Начун қаҳрамони гузориши мо машғулшавандаи сеҳру ҷодугарӣ Қосимова аз саломатӣ шикоят мекард. кадом навъи хизматрасонӣ аз шумо талаб мекунанд? Агар сабуки шавҳарам ҳар хел ҷо наравад ё ягон ошиқ мешавад ку ягон касба, ҳамун ҷудо нашавам, мегирад ё негуфта масъалаҳо мебиёд. ҷо бовар доред? Ман боварим набуда аз сар ин корам ба худам ба. Ман касалам гуфта гифтиям ман бовар ка кампирои кораше. барои машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ нисбати Санавбарҷон Қосимова тибқи талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳуқуқвайронкунанда ба милитсия нишондод медиҳад, ки асосан занҳо аз хизматрасонияш истифода мебаранд. бори дигар таъкид менамоем, ки аз рафтан ба дари фолбин ва сеҳргару ҷодугар ирода ноустувор ва чунин эътиқоду боварӣ шахсро ба гумроҳӣ мебарад. навори моҷаро ва ҷанҷоли ду зан дар назди гузаргоҳи зеризаминии истгоҳи универмаки шаҳри Хуҷанд, ки ба шабакаи интернетӣ роҳ ёфт, милитсияро водор намуд, ки чорабинии муайянсозии иштирокчиёни ҳодиса гузаронад. корбарии муваффақона имкон дод нозири минтахавӣ шахсияти зани ҷанҷолиро муайян ва нисбаташ бо ҷурми майдаавбошӣ маводи маъмурӣ тартиб диҳад. пайдо гардидани навори ҷанҷоли ду нафар зан дар шабакаҳои интернетӣ, ки моҷарои онҳо дар гузаргоҳи зеризаминии истгоҳи универмаки шаҳри Хуҷанд сурат гирифта, аз ҳиссиёти баландии авбошӣ ба ҳамдигар часпу талош ва яке дигареро латуку менамуд, милитсияро бетараф нагузошт. шахсияти занҳои ҷанҷолиро нозири минтақавии милитсия муайян ва ҳуқуқвайронкунандаро дар асоси талаботи моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ҷавобгар намуд. тавре милитсия дар ҷараёни санҷиш муайян кард, яке аз иштирокчии ҳодиса шаҳрванд Ибрагимова Ситора Саидовна соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи шаҳри Леваканти вилояти Хатлон дар гузаргоҳи мазкур ба ҳайси фаррош кор мекунад ва рӯзи ҳодиса бо мақсади рӯбучин ва тозагии гузаргоҳ вазифаи хизматиашро иҷро карданӣ шуда шаҳрванд Алиева Нилуфар Улуғбековна соли таваллудаш 2002 истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакентро, ки дар мавзеи мазкур ба талбандагӣ машғул буд, барои ифлоскорӣ эрод гирифта тарк кардани мавзеи гузаргоҳро талаб намудааст. зани талбанда баръакс ба фаррозан дарафтода аз ҳиссиёти авбошӣ зӯроварӣ нишон медиҳад. дар натиҷа муноқиша авҷ гирифта танҳо бо дахолати атрофиён бартараф карда шудааст. сабаби ҷангу ҷанҷолтон дар чист? нафаҳмӣ шуд ҷанг кардем. инкас хел гуфтам ма нахестадем. ҳама қадарам? боз дар оянда ҳамин кирдоротонро такрор мекунӣ ту? не.
дардноку аламовар аст вақте ки бадрафторӣ ба зан нисбат дода мешавад. боварӣ дорем ки таъсиррасонии милитсия яъне оғози маводи маъмурӣ ва ҷазои минбаъд нисбати ҳуқуқ вайронкунанда Нилуфар Алиева татбиқшаванда ӯро ислоҳ хоҳад кард. аксари ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ аз риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ сар мезананд. маҳрум шудан аз ҳаёт ё аз даст додани саломатӣ оқибати ин гуна қоидастезиҳо мебошад. мо ин гуфтаҳоро бо пешниҳоди 2 садама бо оқибати марг тақвият дода аз ҳар як иштирокчии ҳаракат даъват ба амал меорем ки бо интизом бошад. сани 2 декабри соли 2024 тахминан соатҳои 19:30 ронандаи воситаи нақлиёти электромобил рақами қайди давлатияш 0121 Бурҳонов Шамшод Шавкатович соли таваллуд 1999 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд маҳаллии 13 ҳангоми ҳаракат аз самти маҳаллии 13 ба самти маҳаллии 19 шаҳри Хуҷанд дар рӯ ба рӯи муассиси сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ Вазорати Адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон пиёдагар Қодиров Валера Абдурахмонович соли таваллуд 1973 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ки дар канори роҳ ҳаракат мекард яку якбора ба роҳи автомобилгар баромадааст ки дар натиҷа аз уҳди идораи воситаи нақлиёт набаромада пахш намудааст. пиёдагар Қодиров Валера аз ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштааш ҳангоми дастрас намуда ба беморхонаи марказии вилояти Суғд дар роҳ ба ҳалокат расидааст. боз сани 7 декабри соли 2024 тахминан соатҳои 09:50 ронандаи воситаи нақлиёти тамғии BMW рақами қайди давлатияш 600 MW02 Раупов Абдураҳмон Расулович соли таваллуд 2006 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд маҳаллии 19 ҳангоми ҳаракат дар маҳаллии Чашмаи шаҳри Хуҷанд аз уҳди идораи воситаи нақлиёт набаромада ба қисми қафои воситаи нақлиёти тамғии Дею Дамас рақами қайди давлатияш 0634 ME02 таҳти идораи Бекназаров Сулаймонбек Пирназарович соли таваллуд 1954 истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуру ҷамоатии унҷӣ бархӯрдааст ки дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғии BMW Раупов Абдураҳмон ва мусофири воситаи нақлиёти тамғии Дею Дамас Иброҳиму Ҳусейн Муродович соли таваллуд 1962 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии вилояти Суғд бистарӣ гаштанд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғии Дею Дамас Бекназару Сулаймонбек ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. оиди ҳодисаҳои мазкур аз тарафи шӯъбаи тафтишоти раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. ин буд тамошобинони гиромӣ муҳтавои барномаи милитсия хабар медиҳад барои имрӯз ҷорӣ будани қонуну тартибот эҳтиром ба қонун ва бохабарӣ аз он кафили осоиштагиву саодат дар ҷомеа аст. воқеият ин гуфтаҳоро таҷрибаи ҳаётӣ нишон додааст. бо масъулияти шаҳрвандӣ мо бояд ҳамин роҳро интихоб намоем. то дидори навбати хайр.